Салом, достон, салом, подписчикой ман. Привет, друзья. Привет, мои подписчики. Здесь город Душанбе. Это столица Таджикистан. Достони мухтарам, баройчи базе вақт ба забони руси ҳарф мезананд, то ки достони берун аз марз, яъне достони дорем ки забони русиро ақаллан мефаҳманд, каме ҳам ҳарф занем, то ки онҳо бидонанд ки инҷо куҷо аст. ва барои ҳамин пурра ман ба русӣ гап ҳам назанам, онҳо аллакай медонанд ки ман дар куҷоам ва тамошо мекунам. Ман ба хоҳиши дӯстон бисёр видео мекунам, дар каналам мепартоям, то ки онҳо тамошо кунанд, имконияти ба ҳар ҷо рафтан надоранд. Масалан, нафароне ҳастанд дар орзуи шаҳри Душанберо дидан ҳастанд, аммо имконият надоранд. Ин ҷо яъне ки гирду атрофи фурудгоҳ аст, аэропорт аст. бинед ки шаҳри Душанбе рӯз ба рӯз чӣ қадар зебо шуда истодааст. биноҳои баланд ошёна қомат афрохтаанд ва дар поёни ин биноҳо масалан мағозаҳои хӯрока, либоса ва нуқтаҳои савдо, нуқтаҳои хониш ва яъне ки дорухона, аптека ва стоматология, яъне дандонпизиш ва ғайраҳо ба мардум хизмат мерасонанд. ин як беҳбудӣ аст, ин як пешравӣ ба давлати мо аст. ва ҳаминро гуфтаниам ки рӯзҳои охир ҳамагон медонед ки дар Русия чӣ воқеаҳо сар зад ва зиёд шаҳрвандони Русия вориди шаҳри Душанбе шуданд. онҳо дар ҳайрат монданд шаҳри Душанберо диданд. инҷо книжный мир аст, роҳи бозори зелёни буд ҳозир. бинед, мана ин музей аст, это старинный музей в городе Душанбе, музей кӯҳнае ки тамоми чизи дохили ин музей ҳама қадима ҳастанд, чизҳои қадимае ки халқи тоҷик истифода мебурданд. надида бошед ин музейро, дар омада тамошо кунед, фарзандони худро, набераҳои худро баред, то ки аз гузаштагони мо, аз таърихи халқи тоҷики мо бохабар шаванд, чӣ хел зисту зиндагонӣ доштанд. дар ин музей ҳамаро дидан мумкин аст. ва ин роҳ тарафи маркази шаҳр аст, шумо медонед. ва аз ин тарафи роҳ кинотеатри ватан буд. солҳои ҷавонӣ, солҳои донишҷӯӣ ба ин кинотеатр зиёд баъди дарс омада кино тамошо мекардем. аҷаб солҳое буданд, аҷаб рӯзҳое буданд ки дар хотир монданд. ва бинед ки тамоми гирду атрофи шаҳр анхел гулҳои зебо шинонда шудааст, гулҳое ки шаҳрро бо ҳусни дигар бахшиданд. ва инро гуфтаниам ки бисёр бинед тозагии шаҳр риоя мешавад. аз ин ҷо маданияти баланди мо дида мешавад. дар ин ҷо ин биное ки дида истодаем, ин дар назди кинотеатри ватан аст. ва на ин роҳи масалан таги замин подземни мегӯем, бехатар аст барои мардум ки аз ин тараф он тараф мегузаранд. ва ин бинои зебо бинед ки дар поёнаш тамоми нуқтаҳои хизматрасонӣ барои мардум аст. нафарони ин ҷо зиндагонӣ мекунанд, бемалол истифода мебаранд. солҳои пеш чӣ қадар мағоза, аптека, дорухона дордур буданд ва албатта такси заказ карда ё ба мошин мерафтем агар ягон мутааҷилан дору дар кор мешуд. ҳозир дар поёни ҳар як бино дорухона, аптека аст. ин албатта ба мардум яъне ки фоидаовар аст ки дарав рафта аз ҳамон ҷо чизи лозимашро харида мегирад. бинед чӣ қадар биноҳои зебо. ва ҳаминро гуфтаниам ки агар дар ҳамин сохтмонҳо, дар ҳамин ширкатҳои сохтмонӣ ҳамин шаҳри Душанберо сохта истодан ҳамин биноҳоро, ва агар ки ҳамватанони мо 80-90% дар ин ҷо кор карда истода бошанд, бениҳоят хуб аст. чунки маош мегиранд, зиндагии онҳо хуб мешавад ва ғарибу мусофир намешаванд, муҳоҷир намешаванд. баръакс чунин сохтмонҳо шаваду ҷои корӣ шаваду ва ҳамватанони мо соҳиби ҷои кор шаванд ва ободӣ шавад ва мардум низ соҳиби хона шаванд, хонаҳои нав. ин беҳтарин пешравӣ мешавад. ва бинед ки дар кӯчаҳои шаҳр чӣ қадар арчаҳои зебо шинонда шудааст, гулҳои зебо, ҳама сабзу хуррам. ва меҳмононе ки вориди ин ҷо мешаванд дар ҳайрат мемонанд. онҳо бори аввал ба Тоҷикистон омаданд ва онҳо бовар накарданд. онҳо худ ба худ ҳатто муаррифӣ ҳам карданд дар каналҳои ютуби худ. бисёри онҳо блогер буданд
гуфтанд ки мо фикр кардем ки тоҷикистон як ҷое ҳаст ки пӯ ҳаст 93%-аш ва фақат дар он ҷо масалан хару гову саг кӯча ба кӯча мебинем. баъзеаш чунин гапҳоро задан дар ҳайрат мондем. бинед ки ин қадар мо шаҳрҳои зебо дорем, баъзеҳо бехабаранд. вақте омада ба ду чашми худ дидам, дар ҳайрат мондам. баъзе онҳо мегӯянд ки ин қадар ин шаҳри Душанбе ба мо махфул шуд, яъне ин пойтахти тоҷикистон аст, бояд ҳамихел зебо бошад. вақте меҳмонон меоянд, бояд ки ҳамин зебогиро дида ба дигар ҷо рафта муаррифӣ кунанд. ин як фахри мо аст, миллати тоҷик, ин як фахри мо аст. ин дарёи Душанбенка аст. бинед солҳои пеш ҳамин қадар об зиёд буд, ҳамин қадар об бисёр буд. бо кадом сабаб ин қадар об кам аст? бинед дарёи паҳни калон, аммо обаш кам аст. сабаб дар чист, инро намедонем. аммо ғайри ин гуфтаниам ки мо ба гирду атрофи бинои цирки давлати Тоҷикистон наздик мешавем ва бинед ки ин ҷо ҳам гулу гулкорӣ, ҳама сабзу хуррам, ниҳоят зебо ба назар мерасад ва намедонам ки ҳозир бинои цирк ҳар рӯз кор мекунад. солҳое ки мо донишҷӯ будем, ҳафтае як маротиба ё ки ду ҳафта як маротиба ба цирк меомадем. бисёр аз дигар давлатҳо омада дар ин ҷо баромад мекарданд, мо тамошо мекардем. яъне ки вақти холигӣ набуд, ҷавонон ё ба цирк мерафтанд ё ба театрҳо мерафтанд. ҳамаи театрҳои шаҳри Душанбе кор мекарданд. ҳатто дар касса, дар хазина навбат меистодем барои билет гирифтан. аммо ман якчия ҳайрон шудам ки чаро ҳозир чунин нест. масалан ба театр рафта, масалан тамошо кардани спектаклҳо барои инсонҳо на он қадар ҳозир лозима шудааст. чунки солҳои пеш дигар буд, ҳозир дигар шудааст. ин сабаби инро ман рости гап намедонам. ана ин Агроинвестбанк буд, банки калон буд. ҳозир ман намедонам ин ё дигар банк шудааст ё номаш дигар шудааст. ин ба ман рости номаълум, чунки аҳамият намедиҳам ки ин ҳозир дар фаъолият аст ё не. ва гирду атрофи бинед бинои цирк ва суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон низ биноҳои ниҳоят нав омад афрохтаанд. роҳро бинед чӣ қадар паҳни калон шудааст, чӣ қадар зебо шудааст ки масалан солҳои пеш чӣ хел роҳи борик буд, садамаҳо бисёр буд. ана инҷо суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. гирду атрофаш низ сабзу хуррам, тоза. солҳои пешам чунин буд, аммо боз зиёдтар зебо ба чашм мерасад. ва ҳаминро гуфтаниам ки пеш дар шаҳри Душанбе чӣ мактабхонҳо, чӣ донишҷӯён, чӣ коргарон вақти холигӣ меёфтанд, баъди кор, баъди дарс ба театр мерафтанд. масалан театри Лоҳутӣ, Ҷавонон, Маяковский, мисол ҳамин театрҳо рафта спектаклҳо тамошо мекардем. ба киноҳо мерафтем, кинотеатри Ватан, Тоҷикистон. ана инҷо Гулистон аст. баъди Гулистон бинед ки театри Ҷавонон аст. ниҳоят вақт мешуду мардум яъне ба тамошои театр ва кино мерафтанд. ҳозир ки акун интернет истифода мебаранд, мумкин барои ҳамин намераванд. агар спектаклҳои хуб бошад, театри хуб бошад, масалан нархашам дастрас бошад, мумкин ки раванд. дар спектакл ҳаёти имрӯзаи масалан инсонро мумкин аст ки нишон диҳанд. барои ҳавай хуб мешуд театрҳо зиёд шаванду боз ранги ба монанди пеш спектаклҳо зиёд шавад ва мардум аз ҳамон спектаклҳо каме ҳам бошад масалан тарбия гиранд. чӣ қадар биноҳои нав дар тарафи ҳамин Гулистон ва байни театри молодёжни ҷавонон зиёд шудааст. дар амони худованд бошед ва саволҳо бошад оиди Душанбе, оиди ягон масалан фаъолияти корӣ, оиди ягон камбудӣ, оиди ягон масалан чизе гуфтанӣ дошта бошед, марҳамат нависед дар поёни комментарияҳо. саломату сарбаланд бошед.